Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дар инҷа луғати арабӣ ҳаст, иншоаллоҳ дарси 22-юм аст. Хеле назди мо маълум аст, ки дарси 22-м шурӯъ кардем. Алон калимаҳоро мегӯем, баъд аз он иншоаллоҳ ҷумлабандиро шурӯъ мекунем иншоаллоҳ. Якум, ин саҳифае, ки шумо дидестен, شوكةٌ. Яъне ки شوكة гуфта хумон чихе ба лаҳҷави хумон вилкаш мегӯем, аммо ба форсӣ як чанголш мегӯянд, як панҷшох. مملحةٌ намакдонро мегӯянд. Ва ҳар касе бихоҳад, ки аз як калима агар ҷумла бисозад, аз як калима ё ки масалан чандин маъноҳошро бифаҳмад, сарфа назар кунад, сарфи сағирро гуфтагӣ ҳастем ва феъли музори мозирам гуфтагӣ рафтагӣ ҳастем. ملعقةٌ қошиқа мегӯянд. ملعقة қошиқ. طبقٌ طبق гуфта табақа мегӯянд. Чӣ хумон агар ки чи табақе, агар ки чӯбиро бигӯем, агар чи агар ки аз оҳан бошад, чи аз чизе ки набошад, арабо табақш мегӯянд. Чи аз шиша бошад. ملحٌ ملح гуфта намака мегӯянд. ملح намака мегӯянд. فوق فوقٌ болоро мегӯянд. تحت поён. Хумон да таг мегӯям ку, таг. Таҳтш мегӯянд. سكوتٌ хомӯш шудан. لم لم барои чӣ? Аллоҳи пок дар Қуръон гуфтааст: لم تقولون, шумо чаро мегӯянд, ما لا تفعلون, неки намекунед шумо корро. Мегӯед, намекунед неки. لم барои чӣ неки? يضحك يضحك ба маънои механдад. Феъли музорӣ ҳаст. Феъли музорӣ замони ояндаро мегӯянд. Механдад. يبكي гиря мекунад. يبكي гиря мекунад. Анаки саҳифае, ки сеюм саҳифа дар калимабандӣ шурӯъ шуд. هات الشوكة биёр, яъне ки ҳамун як чанголро, якам вилкаро. هات ба маънои биёр мешава. Ана баъзеҳо тарҷимаш мекунанд ба маъное ки бидеҳ, аммо биёр хубтар мешавад аз бидеҳ, барое ки бидеҳ أعطني мешавад, мо гуфта гузаштем. هذا طبقٌ ин табақ ҳаст. أين قلمي ин пурсидест аст, ки أين قلمي, ки ҷо ҳаст қалами ман? Ё вақте ки дар охири калима часпид, ҳамин қалам, калимаи қалам асту ё часпидааст, инро ёи мутакаллим мегӯянд, яъне ки қалами ман дар киҷо аст, қалами ман? سليم يضحك وأخوه يبكي. Салим механдад, يضحك гуфта механдад, وأخوه гуфта ва бародари он, يبكي гиря мекунад. هات الطبق биёр табақро. اسكت يا أخي хомӯш бош, э бародар. اسكت хомӯш бош, амр ҳаст ин, мо дар бораи амрам гуфтагӣ ҳастем. لم تبكي يا سعيد барои чӣ гиря мекунӣ, э Саид? سليم يركب الحصان Салим савор мешавад ҳисонро, аспро. Ҳамин يركب феъли музорӣ ҳаст, мешавад ки мозиш кунем, масалан ки سليم ركب الحصان, Салим савор шид ҳисонро, масалан, ё ки мо амрш кунем: اركب الحصان, савор шав чӣ? Ҳисонро. لم فتحت الشباك дигар ҷумлаш ки барои чӣ кушоди ту? فتحت ин хитоб ба сӯи мардинагӣ ҳаст, музаккар ҳаст. Чаро кушоди ту, яъне ки э мард, тирезаро? Дар ин бора гуфта будем. Ана якчанд калимаҳое ҳастанд, ки инҳо ба монанди пайвандак ё ки масалан ки атф меоянд, ё ки исм, ҳарфҳои ҷор ва маҷрур меоянд, ҳарфҳои ҷорш мегӯянд инҳоро. من من ин мавсула ҳаст. من яъне ки кӣ. من чӣ мешавад? Кӣ. Ҳамин من ро агар ки من ш кардем, аз мешавад. من ро агар ки من кардем, аз мешавад. عن ина ба маънои аз мешавад. في дар мешавад. Масалан ки мегӯяд ки أخي في البيت, бародарам дар хона ҳаст, масалан. Ана дар поён калимаҳое ҳастанд, ки онҳо ду ҳарф ҳастанд, аммо онҳо калима ё ки ба маънои ҷумларам истифодаш мекунед. Масалан ки ҷумлаи бигӯем ки як калима ҳастанду, яъне ки дар маъно ҷумла ҳастанд. Чӣ хел? قل قل бигӯ мешавад, كل бихӯр мешавад, بع бифурӯш мешавад. بع ба маънои бифурӯш. И чӣ хеле ки дар бораи ҳамин Амрҳоро мухталиф шумо дар оҷа гуфта гузаштагӣ будем, дар ҳамонҷо ҳамин калимаҳоро оварда будем, ки амр чанд хел мешавад. Яке قل، كل، بع мешавад, бо амр ба маънои масалан ки انصر, масалан اضرب мешавад, أكرم мешавад. Инҳо чӣ хел ака амрҳошон чӣ хел пайдо мекунем? Мо ин қоидаро гуфта гузаштагӣ ҳастем, ки аз феъли музорӣ мухотаб карда мешавад. Ин агар ҳар касе ки бихоҳад, дар дарсҳои гузаштаро назар кунад, иншоалло истифода мекунад. Мо дарсҳое ки алон гуфтаистем, чунки луғатҳои қин нестанд ва эҳтиёҷи баъд уқад масалан сарфа ба чиқари баъд рафтанаш нест аст ё ки дар наҳв. Ба ҳамин хотир мо дарси сарфа қадар зиёди баъд нагуфтем, аммо луғатҳоро ва ҳамун сарфи сағира ва якчанд бигем ки мозӣ, музории амрро гуфтем, ки инҳо бисёр истифода мекунанд ва зарур ҳастанд. Ба ҳамин хотир мо дарса намехоҳем тӯлонӣ бад кунем, то ин ки бародаро истифода кунанд ва ҳар ҷош ки нофаҳмо бошад, метавонанд ки онҳо бипурсанд. Дар ҳамун масъалае ки чӣ қадаре ки дар гурӯҳи Осон ТВ ҳаст, метавонанд ки бипурсанд, ягон ҷои мушкилаш надорад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳу.